дар воқеъ асри 21 рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ барои пешрафти кишварҳо аҳамияти муҳим пайдо кардааст. ҷумҳурии Тоҷикистон бо амалисозии барномаву нақшаҳои мушаххаси ҳадафманд дар ин самт қадамҳои устувор мегузорад. Эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 барои баланд бардоштани савияи дониш ва ташаккули тафаккури техникии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, рушди илму техника, дарёфти соҳиби истеъдодҳо дар ин самт ва такмили донишу маҳорати муҳаққиқони соҳа мусоидат менамояд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ҷаҳони муосир ки илм ва технология бо суръати баланд рушд меёбанд, тақвияти донишҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ барои ҳар як давлат аҳамияти стратегии миллӣ пайдо кардааст. дар ин замина дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши байналмилалии илми амалӣ дар мавзӯи масоили муосири физикаи нимнуқилҳо ва диэлектрикҳо бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040 дар соҳаи илм ва маориф бо иштироки олимони дохилӣ ва хориҷӣ, омӯзгорон ва донишҷӯён баргузор гардид. дар конференсияи имрӯза меҳмонон на танҳо аз дохили ҷумҳурӣ, балки берун аз ҷумҳурӣ ҳам иштирок варзида истоданд ки инҳо намояндаони давлати ба мо наздик, давлати ба мо дӯст, ҳамсоя Ӯзбекистон ҳастанд. аз донишгоҳҳои шаҳри Тошканд, аз донишгоҳи шаҳри Самарқанд дар конференсияи мо олимони шинохтаи ин давлат иштирок меварзанд. ва имрӯз дар конференсия олимоне иштирок доранд ки бевосита дар риштаи физика ва астрономия кор ва амал мекунанд ва онҳо мақолаҳои илмии худро ба ин конференсия муроаат кардаанд. ғайр аз конференсияе ки дар кафере мегузарад, инчунин мо бо олимоне ки дар гирду атрофи мо кор ва фаъолият мекунанд дар риштаҳои махсусан физика ҳамкориҳои амиқ дорем, ҳамкориҳои дақиқ дорем ки бо онҳо метавонем ки мактабҳои илмии худро тақвият диҳем. ғайр аз мактабҳои илмие ки дар ҳар соҳа ҳаст тақвият додан, инчунин ҳамкории байни донишгоҳҳо, мубодилаи донишҷӯён барои озод рафту омад кардан ва донишҳои амалию илмии худро ба як сатҳи баланд баровардан як кӯмаки хело ҳам ҷиддӣ мерасонад ҳамин ташкили чунин конференсияҳо. зикр гардид ки рушди илмҳои мазкур калиди асосии пешрафти иқтисоди миллӣ, техника ва технология, инчунин омодасозии мутахассисони сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. дар ҳамин замина бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040 эълон гардид ки ҳадафи он баланд бардоштани сифати таълим ва таҳкими заминаи илмии насли ҷавон аст. ин ташаббус на танҳо сифати таълимро боло мебарад, балки дар дили насли наврас шавқу завқи илмиро бедор намуда, заминаи мустаҳками рушди зеҳнии онҳо ва тайёр кардани мутахассисони касбии оянда мусоидат менамояд. эълон гардидани 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ иқдоми муҳим дар роҳи тараққии илми тоҷик ва баланд бардоштани сатҳи рақобатпазирии хонандагони тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад.